аз як истгоҳ то истгоҳи дигар бисёр роҳ рафта мешавад, лекин аз истгоҳи Дилшоди Раҳматулло бошад, шумо ҳам муфид, ҳам донишҳои худатонро сайқал медиҳед, чунки меҳмонҳои онҳо бисёр муфиданд. Так шуди бархӯрдани ҳамаи онҳое ки барномаи то истгоҳ мебинад. Умедворам ҳол ҳавотон хуб аст ва истгоҳи мо бо лавҳакҳои Зинҳор Насрӣ ки ба фикрам аллакай мешиносед шурӯъ мешавад ва фикр мекунам ки то истгоҳи минбаъдаи мо шумо хеле чизҳои муҳима дар самти IT хоҳед фаҳмид рафтем. Зинҳор, суоли аввалам аз ҳамин мехоҳам шурӯъ кунам ки чанд рӯз пеш дар тамоми платформаҳои ҷаҳонӣ ки мо истифода мебарем ба қавле збой шуд ва ту нишон додӣ ки кадом сомонаҳо буданд дар саҳифаи телеграмият, вале гӯ ки ин чӣ маънӣ дошта метавонад? Хуб, ташаккур, савол бисёр саволи хуб аст. Ман дар ин самт агар таҷриба дошта бошам, ба ҳар ҳол аз нуқтаи назари худам ҳамчун нафаре ки мутахассиси ҳамин соҳа аст гуфта метавонам, се сомонае ки пайвастагӣ ба корпоратсияи ҷаҳонӣ мета дошт, ин сомонаҳо бештар збой додан гӯем мешавад мушкилӣ доштанд, яъне фейсбуки, инстаграм ва ҳамчунин мессенҷери худи фейсбук ки дар он ҷо чатҳо аст. Ва хато накунам тақрибан 3 сол пешам, соли 2021, октябри соли 2021 ҳама хеле мушкилиам шуда буд ки збой дод. Аз нуқтаи назари техникӣ ин збойҳо будан метавонанд. Хайрият ки ҳар моҳу, ҳар 2 моҳ, ҳар 3 моҳ нею, масалан ҳадди ақал 3 сол пас шуд. Барои чӣ? Маълумот ва махзане ки худи ҳамин платформаҳо доранд, ин боварнакарданӣ аст. Ҳамун маълумотҳое ки дар ҳамун сомонаҳо аст, аксҳое ки ҳар рӯз мегузорем, агар як статистика аст, як сомона аст, eurisecond.io, ҳамун сомона дароед, ҳар як сония дар Инстаграм чӣ қадар сурат мепартоянд, ҳамунҷо дида мешавад, ҳар як сония. Ва ин беҳад статистикаи бисёр аст. Ва мушкилӣ пайдо кардани ин платформаҳо аз мадди назар дур нест. Ин хуб аст ки ҳаддақал 3 сол пас, 5 сол пас агар ин мушкилӣ диданд. Ва фикр мекунам ки дар ояндаи наздик низ аз ин зиёдтар мешавад. Мумкин метавонад ҳар 2 сол бошад, метавонад ҳар 1 сол бошад. Барои ҳамин нафароне ки блог доранд, нафароне ки дар ин самт кор мекунанд, ман чӣ тавсия медиҳам? Онҳо ҳеҷ вобастагӣ аз платформаҳои муайян бояд надошта бошанд. баъди агар ҳар 3 сол шавад ё баъди ҳар 3-5 сол шавад, ин аллакай монанд мешавад ба як бозӣ ки ҳар сол ҳамин вақту соати муайян як мешавад ва агар аз ҷиҳати дастрасии маълумоту ин чизо ҳамчун хакеро гирем ки баъзеҳо ҳатто гуфтанд ки ин ҳуҷуми хакерои ким кадом як номои аҷибам доштанд, фаромӯш кардам, бале ҳуҷуми ҳамонҳо буд ва қайчӣ кардани кабел буд ва ҳамин гуна мемову чизо зиёд баромад. Ки худат чӣ мегӯяй атрофи ба чӣ хотир мегӯям ки берун аз видео гуфтем ки саҳифаи фейсбуки ман автоматик баромад, бо худаш ворид шуд. Яъне ман ба он ки 2 карата парол ё рамз мондагиам напурсид. Ман худам шок шудам аз ин чиз. Ин мушкилӣ дар худи серверҳои фейсбук буд. Акун мушкилӣ дар хакерҳо дар ино ман надидам. Агар ин чиз мебуд, ҳадди ақал дар бисёре аз сомонаҳои ҷаҳонӣ ин чиза хабар мекарданд ва фаромӯш кардан дар кор нест ки ҳеҷ компания, ҳеҷ ширкате ки дар самти технологӣ кор мекунад, ҳатто 1 дақиқаи ба худ иҷозат намедиҳад ки ҳатто 1 дақиқа аз кор монад. ҳадди ақал Инстаграм, Фейсбук хато накунам тақрибан аз 2 соат зиёд ҳам хеле мушкилӣ доштанд. Барои чӣ? Барое ки дар давоми хато накунам соли 2021 ки ҳамун баъзаи Фейсбуку, Инстаграму, мессенҷер ҳам хеле мушкилӣ дошт, дар давоми 7 соат чандин миллиард доллар ширкат аз даст дод. Яъне ширкатҳо пардохт намекунанд, ширкатҳо рекламаҳошон намеравад, ширкатҳо худашона пеш бурда наметавонанд ва ҳам хеле мушкилиҳо сабаб мешавад ки ширкатҳо бояд ки ҳар рӯза бемушкилӣ дар сомонаҳо кор кунанд. Лекин дар масъалаи Телеграм гирем, Телеграм шуда метавонад. Телеграм ин хеле мушкилиҳо шуда метавонад, вале як бор шуда буд, ҳатто фарқати фейсбуку ютуб аз Телеграм дар чи аст ки як мушкилӣ дорад Телеграм ки ҳамун техпаддержкаи Телеграм кор намекунад. Яъне агар ҳатто даҳҳо мактуб ба чатҳои онҳо нависед, ба ботҳои онҳо нависед, Телеграм кор намекунад. Фикр мекунам ки дар ояндаи наздик болои ин чиз бояд кор кунанд, ҳадди ақал, чунки
тақрибан 1 миллиард инсонҳо дар дунё дар Telegram мешинанд ва аз нуқтаи назари технологӣ гӯем он коде ки дар Telegram истифода мешавад беҳтар аз ҳамаи мессенҷерҳое ки дар дунё аст. Имое ки медонем, бале, имое ки медонем, Viber ки медонем, тоҷикҳо истифода мебаранд, WhatsApp ки медонем, Telegram аз онҳо даҳҳо маротиба бехатартар аст, лекин Telegram худаш аз худаш бояд ҳимоя кунад ҳадди ақал. дар бораи вобасташавии мо махсусан ҷавонҳо ки дар сайфҳои гуногун вобаста ҳастем, агар дар чанд соли охир ҳозир барои мисол агар Instagram ё Facebook бошад, барои баъзеҳо YouTube аст ва барои баъзеҳо акнун ки Telegram гуфт ки маблағ медиҳем барои каналҳотон, ин вобастагӣ метавонад ки ба Telegram ҳам шавад. Аммо бо онҳое ки сайфҳои иҷтимоӣ доранд, блогерӣ мекунанд, ба мисоли ману ту, ҳатман дар мавзӯъҳо дар мегӯем ки вобаста нашавед, аммо худамонам якам вобастагӣ дорем. Яъне чӣ хел мешавад ки мо худамон вобастаем, аммо дигаронам мегӯям ки вобаста нашаванд. ва чӣ хел кунем ки вобастаи ҳамин гуна платформаҳо нашавем? нигоҳ кунед, имкон дорад дар асри 21 ин чиз ғайриимкон аст, лекин ҳамаи чиз ҳадду ҳудуд дорад. ҳамун асалам агар бисёр хӯред ба назари шумо талх метобад, зарар дорад ҳамчунин. ва ҳамин сомонаҳои иҷтимоӣ ҳам ҳадди ақал агар шумо сару кор надошта бошед, кору пайкори шумо ба он пайвастагӣ набошад ва агар танҳо барои ба забони русӣ гӯем развлечение даромада фақат рилс тамошо кунед, видео тамошо кунед, вақт хушкунӣ агар гузаронед, баъд ҳамон вақт хушкунӣ ҳам ҳадди ақал вақт таймер дошта бошад, масалан 1 соат, 2 соат, 3 соат бошад. Масалан шумо агар як консерт меред ва давоми 12 соат фақат як консерта гӯш кардан наметавонед. барои ҳамин бале медонам ки Instagram бисёре аз контентҳои вақтхушкунӣ бисёр пешниҳод мекунад, лекин инсон бояд вақти муайяни худашро дошта бошад. Масалан ҳадди ақал агар ман масалан техноблогерам бошам, контенти муфидам тиям, ман видео мепартом, тихи режима мегузаронам дар Instagram. худам намедурам, масалан худам намедурам дертар ки агар баъди 4 соат, баъди 5 соат ягон кас шарҳ нависагӣ бошад, комментария нависагӣ бошад, ман медурам, аммо ҷавоб метиҳам ё ки ягон кас ман нависагӣ бошад. Лекин боз мебурам ва аз хафаи корам мешавам, чунки давоми рӯз ман дар кор ҳастам. Яъне қисмати бегоҳ ман вақт меёбам ки ба Instagram дурам, ҳадди ақал 2 соат, 3 соат ба инсонҳо ҷавоб диҳам. Лекин агар дар давоми рӯзам дурам, дар онҷа кору пайкори ман дар интернет ҳаст, тақрибан хато накунам 40-50% кори ман дар интернет ки аст. барои ҳамин ба сомонаҳои иҷтимоӣ дуромадану ба як кас навистану як чиза дидан, ин чиз ба кори ман пайвастагӣ дорад. лекин нафароне ки кор пайкор надоранд, ҳадди ақал бояд худашона лимит монанд. ин чиз ҳаст. хуб, зинҳор, ту яке аз ташкилкунандаҳои Википедияи тоҷикӣ ҳастӣ. то кадом андоза ҳоло ба он мардум маълумоти аз он дурустраш маълумоти сареҳу дақиқ меёбанд? ман ташкилкунандагон нестам. ташкилкунандагон тақрибан 20 сол пеш буданд. он нафароне ки бародарони эронии мо Википедияи тоҷикия ташкил карданд, бо дастгирии онҳо шуд ва баъдан ҳам нигоҳ кунед ки 20 сол шуд ки Википедияи тоҷикӣ фаъолият мекунад ва дар байни забонҳои дунё мо ҷои 70-ума мегирем. Википедияи тоҷикӣ, яъне ин хеле мақоми хуб аст. дар байни 300 чанд забони дунё гирем ва дар масъалаи дастрасии забони тоҷикӣ нигоҳ кунед ки ҳамаи маълумотҳое ки дар интернет ҳаст ва ҳамун агар як замоне шумо ChatGPT истифода мебаред ё нейросетҳое ки ҳуши сунъия истифода мебаранд, интеллекти сунъӣ мегӯем, оно истифода мебаранд, ҳамон маълумотҳо агар шумо як саволи тоҷикӣ оно саволи тоҷикӣ шумо хато мефаҳманд ё хато ҷавоб метиҳанд. нигоҳ кунед, махзани асосии баъзаи асосии маълумотҳои онҳо, ҷавобҳои онҳо аз куҷо мешавад ки аз ҳамин Википедияҳо мешавад. ва вақте ки Википедияи мо яъне сомонаи фарқ надорад, шахсӣ ҳам бошад, хабарӣ ҳам бошад, Википедия ҳам бошад, маълумот камтар аст, ҳамун нейросетҳо аз интернет омӯзиш мекунанд ки забон чӣ хел сохта шудааст. ба онҳо касе тайёр карда намедиҳад. онҳо худшон аз интернет омӯзиш мекунанд ва забонро месозанд. ва агар мо Википедияи тоҷикия пеш набарем, ҳамун дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳадди ақал ҳамун ҳозир агар забони русхаи гӯем настройки, телефонои мо настройкиш забони русӣ қатъи мегӯем. аз сабаби чӣ? аз сабабе ки дастрасӣ ба забони тоҷикӣ набуд ва имрӯз дар телефонои мо настройка забони тоҷикӣ нест ки танзимот кунем. ҳамаи чизаша ҳозир пайдо шуд. масалан ҳозир Android пайдо шуд. Дар барои iPhone пайдо нашуд,
ози агар дар андроид пайдо шудагӣ бошад бо мушкилӣ ҳам дорад. намефаҳмем, Хато худамон аст, намефаҳмем. чунки онҳо тарҷумаи имина он нафароне ки дар масъалаи забонҳо кор мекунанд, ҳамон нозикии забонро номухта тарҷума мекунанд. ҳадди ақал шумо агар матна ба Google ҳозир пешниҳод кунед, хеле беҳтар назар ба пешина тарҷума мекунад. яъне беҳтар мекунад, беҳтар мекунад. Яъне ҳамун нигоҳ кунед, тарҷумаи барномаҳо, тарҷумаи сомонаҳои ҷаҳонӣ аз куҷо мегиранд? Аз ин Википедияҳо мегиранд. Яъне чӣ қадар ки мақсад ба забони тоҷикӣ бисёр бошад, яъне мо бағоҷи луғавишона аз ҳамунҷо бале аз ҳамунҷо пур мекунам. Масалан нигоҳ кунед ки бобои Абулқосими Фирдавсӣ 1000 сол пеш агар гуфтаи буданд ки намирам аз ин пас ки ман зидам ки тухми суханро парокандам, мо ҳамуна мегӯем ки дигар намемирем, барои он ки забони тоҷикия дар самти интернет рушд кардем ва махзанҳои интернетӣ аз мо аз ин донишҳои истифода бурда забони тоҷикия рушд мекунанд. савол як бор дига метеда. бабинед инҳо гуфтем ки ҳамин сол Википедияи тоҷикӣ 20 сола шуд ва дар ҳамин 20 соли умрдоштааш ҳамин Википедияи тоҷикӣ дар ҷангҳои иттилоотӣ то куҷо дурустҳисобӣ мададрасон буду ҳаст? нигоҳ кунед, дар ҷангҳои иттилоотӣ бисёр камтар калимаи хато аст. мо кӯшиш кардам дар кор ки дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамун номи тоҷика як мартабаи худаш баровардан, ин бисёр чиз лозим аст. ва нигоҳ кунед ки агар дар Википедияи тоҷикӣ на ҳамаи он нафароне ки мақола менависанд, он нафарҳо соҳиби донишу таҷриба ҳастанд. яъне ҳадди ақал рӯякӣ дар бораи ягон чиз нависта метавонанд. замоне ки мо ба ниёз дар Википедияи тоҷикӣ ниёз ба он нафарҳое дорем ки фарҳанги моя ҳифз мекунанд. чунки дар ҳамон Википедияи узбекӣ ҳам бинем, дар ҳамон Википедияи туркӣ ҳам бинем, дар русӣ ҳам бинем, ҳамон бузургои моя ба забонҳои худашон навистанд ва гуфтанд ки ин бузурги мост, аз масалан аз миллати мост. мо ба он профессороне ниёз дорем ки дар китобҳои худ ин чиза тасдиқ кардан аз рӯи асарҳо, лекин дар Википедияи тоҷикӣ мо тавонистем ки нуқта гузорем ки ин бузургҳо аз мо ҳастанд. ҳамаи асарҳои онҳо агар назар кунед, бисёриашон ба забони форсӣ тоҷикӣ аст ва аз мо аст. ва фикр мекунам ки дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳам Википедияи тоҷикӣ аз ҳами худаш ҳам мегузарад, чунки он нафарое ки ози агар дар Википедияи тоҷикӣ гӯем 6 мудир аст, мудир гӯем 6 мудир аст ва ин мудирон болои он кор мекунанд ки дар Википедияи русӣ, дар Википедияи англисӣ он бузургое ки мо дорем дар он ҷа баҳс кунем ки онҳо аз мо ҳастанд. дар он ҷа аз Тоҷикистон 6 нафар бошад, аз Русия 600 нафар аст. агар аз Узбекистон гӯем 60 нафар аст. аз Туркия гӯем бисёрҳо ҳастанд. ба он олимоне ниёз дорем ки дар самти рушди Википедияи тоҷикӣ сам мегузаранд ва дар арзишҳои он ки Википедияи тоҷикӣ пеш баранд дар дигар забонҳо ҳам сам гузоранд. ба ҳамин ниёз дорем. дар бораи Digital Fest гуфтӣ, барои ман хеле аҷибаш ин буд. Ман нарафтам унҷа, аммо аз наворҳои худату худи саҳифаи Digital Fest дидам ки фақат худат унҷа бо забони тоҷикӣ ҳарф задӣ ба фикрам ва дига ҳама бо забони русӣ гуфтам ки контентҳои тоҷикӣ кунаӣ. Чӣ ба? Барои чӣ? нигоҳ кунед, яъне ба пурагӣ ҳамин Digital Fest-а ба забони тоҷикӣ накарданду биён ки шумо забони тоҷикӣ кунед, русӣ кати қариб 90% ҳарф задан ва гуфтанд ки тоҷикӣ кунед. ҳатто ҳарфҳои шоира Пулатова агар накунам гуфт ки чӣ бо забони бадеӣ хубтар аст, аммо ин ҳарфа ба забони русӣ гуфт. бале нигоҳ кунед, ин мушкилӣ аст. ин вобастагии калон аз ташкилкунандагон аст ва он нафароне ки ташкил мекунанд ва ё бояд ҳамон формати чорабинии мегузаштагия бояд ба забони тоҷикӣ кунанд. ва он тақрибан ҳар як чорабиние ки ҳар сол Digital Fest мегузарад тақрибан 15 та меҳмон дорад ва аз он 15 меҳмон хато накунам агар яке аз нафароне ки забони тоҷикӣ гап зад танҳо ман будам. ва мақсади баромади манам дар ин масъала буд ки чорабиниатон ба забони тоҷикӣ кунед. агар ҳамин ҷо шумо 100 нафар ҷамъ кардед имрӯз 1000 нафар мешавад, чунки 90% дигар дар як контент, масалан агар муқоиса кунем як блогере ки ба забони тоҷикӣ гап мезанад ва як блогере ки ба забони русӣ гап мезанад дар Тоҷикистон, забони тоҷикӣ доштааш аудиторияш калонтар аст ва тез рушд мекунад. дар ин масъала дар он ҷа баромад доштам ки
назар кунед ки баъди он ки рилс дар инстаграм пайдо шуд, блогҳои забони тоҷикӣ пайдо шуданд ва худи алгоритмҳои инстаграм омӯзиш мекунад ки дар Тоҷикистон 90% инсонҳо забони тоҷикӣ сухан мекунанд ва ҳар дафъае ки як блогер ба забони тоҷикӣ контент месозаду мепартояд, контенти муфид бошад, ба ҳамун 90% аҳолии Тоҷикистон тавсия медиҳад, видео нишон медиҳад ва ҳамин хел блоги шумо пеш меравад. Лекин агар русӣ кунед, алгоритм омӯзиш мекунад мебинед ки аз Тоҷикистон кам одамон русӣ сухан мекунанд дар Тоҷикистон. Барои ин видеои онҳо камтар нишон медиҳем ва ҳамин хел аудиторияи забони русӣ камтар аст. Барои ин кӯшиш кардан кор ки контентҳои муфид ба забони тоҷикӣ зиёд шавад ва чорабиниҳо ҳам ба забони тоҷикӣ бисёр шаванд ки нафароне ки фақат забони тоҷикӣ забони асосии онҳост, хуб фаҳмида метавонанд, муошират карда метавонанд, онҳо ҳам иштирок кунанд, илмҳои худашон дар самти маркетинг, диҷитал, соҳаи IT бештар кунанд. оли аз Digital Fest дур меравем. дар он ҷо дар самти блогерон ки худат муаррифӣ кардӣ, ҳама блогерое буданд ки инстаграмӣ буданд, аммо ютуберон ҳам блогер ҳисоб мешаванд. барои чӣ фақат доираи инстаграм инҷо ба ҳарф буд, на ютубу дигар саҳифаҳо? Савол бисёр хуб. Масъалаи Digital Fest савол хуб. унҷа нафароне ки ташкил карданд чорабиния, ин чорабинӣ бисёр дар бораи блогерон именно набуд, дар бораи самтое буд ки самтои технологӣ. хато накунам 2-3 нафар аз онҷо блогерон буданд, ягон 10 нафар зиёд дар дигар самтҳо таҷриба доштанд, онҳо сухан доштанд. Лекин дар масъалаи дар Тоҷикистон касе фикр мекунад ки сохтани блог фақат блоги инстаграм дар назар дорад, лекин блоги ютубам бояд қадр кард. Масалан дар оянда агар чорабини блогери солам ташкил шуд, бояд ба назар гиранд ки ютуберон ҳам блогер ҳисоб мешаванд. Масалан яке аз намунаи беҳтарин дар самти блогинг ин Орзу Исоев аст ки дар самти ташкил кардани интервю дар Тоҷикистон ҳамаи рекордҳоя задагааст. натиҷаҳои беҳтарин доранд. Барои ҳамин дар оянда ин самтам рушд кардан дар кор ва мадди назар бояд гирифт. аъзои ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон ҳастӣ? имсол соҳиби ҷоизаи беҳтарин техноблогерам шудӣ. аъзо ба ин ассотсиатсия ба ту чӣ медиҳад? Савол фаҳмо, савол камтар нодуруст. Ман аъзои ассотсиатсия нестам. Манам пешниҳод карда будам дар ҷоизаи блогери сол ва унҷо иштирок кардам, ҷоиза гирифтам дар самти техникӣ, чунки дар Тоҷикистон на он қадар саҳифаҳо пеш рафта буданд. Ман худам бовар надоштам ки ҷоизаи блогери сол дама метиҳам, вале фикр мекунам ки сохтани як ассотсиатсия дар Тоҷикистон барои рушди самти блогинг ва ҳимояи донишу таҷрибаҳои блогерон дар Тоҷикистон бисёр лозим аст ва даркорӣ аст дар ин замон. ҳоли нияти аъзо шудан дорӣ ё аллакай шудӣ? ният дорам, ҳозир нашудам. чия фикр кардам дар кор ки ман ба ассотсиатсия чӣ дода метавонам ва ассотсиатсия ба он чӣ дода метавонад. он масъалаи ҳамкория дидам дар кор ки то кадом дараҷа барои ҳар домон муфид аст, чунки ман ягон бор меҳмони онҳо нашудам, намедонам ки чӣ хел фаъолият мекунанд, лекин дар интернет мебинам ки бисёре аз блогерон ба онҳо ҳамкорӣ доранд ва фикр мекунам ки ин дар ҳақиқат муфид аст ба онҳо ҳамкорӣ кардан. бибин, аз берун агар баҳо диҳӣ, то куҷо будани ҳамин ассотсиатсия танзим мекунад худи блогероро? бале, нигоҳ кунед ки баъди 5 августи соли 2020 ҳамин санаи бисёр муҳим барои рушди самти блогинг дар Тоҷикистон, барои он ки дар инстаграм рилс пайдо шуд баъди ҳамин рӯз ва баъди пайдо шудани рилс инстаграм алгоритмаш омӯзиш мекунад ки забони контент забони тоҷикӣ аст ва ин чиза рушд кардан дар кор ва ба тоҷикон бисёр тавсия медиҳад. баъди ҳамун блогерон дар Тоҷикистон бисёр шуданд ва блогероне ки контентҳои берун аз маданият, берун аз фарҳанги тоҷикӣ зиёд шуд ва агар ин ассотсиатсия болои он кор кунад ки ин контентҳо набароянд ва дастраси мардум нашавад, бисёр хуб аст. ва ҳамчунин чӣ хеле ки ҷоизаи блогери сола ташкил карданд ва
барои нафароне ки нав ташкил мекунанд ё ки контенти муфид дар давоми як сол месозанд ва онҳоро қадрдонӣ мекунанд бисёр натиҷаи беҳтарин аст. Ҳатто дар Ӯзбекистон хато накунам агар ҳамха як чорабинӣам мегузарад дар Ӯзбекистони ҳамсоя кишвар ва ин барои тамоми блогерон дар Аврупо ҳам мегузарад, дар Амрико ҳам мегузарад ва онҳо қадр мекунанд. Яъне ташкил шудани ассотсиатсия ин барои қадр кардани меҳнату заҳматҳои блогерон бисёр чизи лозим аст. Лекин як нуқтаи назари дигарро бинем ки агар вақте блогерон як ҷо ҷамъ шуда арзишҳои миллия тарғиб мекунанд, аз арзишҳои миллӣ мегӯянд, ин барои он ки аудиторияшон ба ин чиз наздиктар шавад, чунки бисёр аз ҷавонон телевизион тамошо намекунанд ва он чизе ки дар телевизион муфид буд имрӯз аз онҳо дуранд. ва ассотсиатсия фикр мекунам ки кӯшиш мекунад ки он арзишҳоя ба тоҷико расонад ба воситаи ин блогерон, чунки онҳо бисёр ҳам обуначини зиёд доранд ва онҳо бояд ки ҳатман ки ин чиза фаҳманд, донанд ва донишҳои худашона дар масъалаи арзишҳои миллӣ ва давлатӣ зиёд кунанд. дар бораи алгоритм як савол мекунам ки ман ҷое шунидам ки вақте ки шумо ба ҷопон меравед ва тикток истифода мебаред ё ки ягон саҳифаи инстаграми дигар, алгоритми ҳамон вай ба таври автоматӣ чизҳоеро пешниҳод мекунад ки чизҳои илмиянд. оё ҳамчун дар соҳаи IT ки ҳастӣ, оё имкон дорад ки дар Тоҷикистон ҳам ҳамин гуна сохта шавад, роҳандозӣ шавад ки алгоритм контентҳои ба сифату маънидоштаро пешниҳод кунад ба аудитория ва ба истифодабарандагони дар Тоҷикистон дар Тоҷикистон ва агар ҳамин кора кардан имконпазир бошад, бояд киҳо ин кора кунанд? Савол бисёр хуб. Ниҳо кунед, вақте ки дар Ҷопон меред, ҳамон телефон ҳар устройствие ки шумо доред, масалан телефон бошад, ноутбук бошад, инҳо IP адрес доранд ва IP адреси шумо иваз мешавад ба Ҷопон ва Инстаграм мефаҳмад ки шумо дар Ҷопонед ва он дидаву дониста контенти муфида ба шумо пешниҳод намекунад. Яъне дар Ҷопон бисёре аз истифодабарандагони Инстаграму Фейсбук яъне контенти муфид тамошо мекунанд. ин аз рӯи статистикаи худи Инстаграм ҳисоб мешавад. Не, ман фаҳмидам ки ҳукумати ҳамон давлат ҳамин кора кардааст худаш, яъне ки ҳамин хел хакерҳо кати намедонам чӣ кор кардагиянд, аммо ҳамин хел роҳандозӣ кардагиянд ки бисёртар контентҳои дар масъалаи муфидаш ин чиза контрол кардана ман таҷрибаам надорам ва наметавонам, лекин аз нуқтаи назари он ки ман таҷриба дар Инстаграм дар он дорам ва гуфта метавонам ки алгоритмои Инстаграм чӣ хел ҳисобу китоб мекунад. Вақте шумо дар Тоҷикистон ҳозир як саҳифаи зиёд, як саҳифаи нав кушед, алгоритми Инстаграм медонад ки шумо аз Тоҷикистонед, номунасаботон ҳамин, почтаи ё ки рақами телефон хати номнавис кардед, регистрация карда даромадед ва ҷое ки интереси медоред, аз рӯи минималӣ ҳамин тоҷико чӣ тамошо мекунанд, ҳамонест ба шумо пешниҳод мекунад аз рӯи минималӣ. ва агар хоҳед ки масъалаи контенти муфид зиёд шавад, баъд то ки ба шумо тавсия дам, аввал контенти муфида зиёд кардан. имрӯз дар Тоҷикистон хато накунам 4-5 техноблогер аст. Агар дар Тоҷикистон чанда байнер аст? 50 та зарби 10. дар Тоҷикистон имрӯз 10 та муаллими англисӣ аст. лекин дар самти дигар самт репу вай гирем агар чанд қадар аст? ё ки фэшн гирем чанд қадар аст? Садҳо, 120-200 нафар аст. ва яъне ки фоизи муайяни контентҳои муфид дар мо камтаранд. Контенти тиббӣ ҳоло пайдо шуда истодааст, бисёр хуб аст. Яке аз нафароне ки пешсафи ҳамин самт шудан, Алишер Раимов блоги саломатӣ блог доранд. Он каса хуб мешиносам, ба он кас рафтомад дорем, аз он кас миннатдорем ки ҳамин самта пеш мебаранд. Як духтури дигар ҳастанд, Шаҳбози Абдулло, он кас ҳам пеш мебаранд ин самта, ба он кас ҳамкорӣ дорем. Дар самти забонҳои англисӣ буакаи Саъдӣ, буакаи Берӯз, буакаи Сурабо, ҳамаи онҳо ҳамкорӣ дорем ва чӣ қадар ки зиёд шавад, контенти муфид зиёд шавад ва ниҳо кунед, инсонҳо ҳамеша чӣ хел муқоиса мекунанд. вақте ки шумо додари шумо як маркази омӯзишӣ рафту забони англисия ёд гирифт, ҳатман ки ба аҳли оилаи шумо, ба наздикони шумо тавсия медиҳад ки ҳамон маркази омӯзишӣ хуб аст. вақте ки имрӯз агар аз контенти ман як чизи нав ёд гирифт, фоида кард, касби нав ёд гирифт, ҳамин вақте ки паҳн мешавад, мардум аз контентҳои нодаркорӣ дур мешаванду ба контентҳои муфид наздик мешаванд. Лекин барои он ки контентҳои муфид
дар байни мардум зиёдтар бошад, ҳадақал мо 50 ба 50 бояд шавем. Контентҳои вақт хушкунӣ ҳадақал 50% шавад, контентҳои муфид ҳадақал 50 шавад. Олӣ ман намегӯям 70, 80, 90%, ҳадақал ба 50 бароем ва мо дар байни блогерон як мақоми хуб дошта бошем. Ин чиз бисёр муҳим аст. аксаран бо донистани як кам забони инглисӣ кору фаъолияти худро берун аз Тоҷикистон оғоз мекунанду он ҷо мемонанд. Аммо ту ҳам забони англисӣ медонӣ, ҳам олмонӣ ва ҳам русӣ. барои чӣ ҳадақал олмон нарафтӣ? Бисёр саволи хуб. Ягона давлате ки ман аз берун аз Тоҷикистон будам, дар давлати ҳамсояи кишвар Узбекистон будам. Ман дар Тоҷикистон ҳамчун муаллими забони англисӣ ҳам кор кардаям. Ман нигоҳ кунед, як нуқтаи назар он ки барои чӣ инсонҳо ба як давлати дигар мераванд? Барои ёфтани як шароити хуб, барои зиндагӣ, барои ояндаи худ. Лекин вақте ки шумо самти соҳаи IT хуб медонед, барои шумо рафтан ба ягон давлат ниёз надорад. Ин чиз ҳаст ва ин намунае ки гуфтам дар Ӯзбекистон ҳам ҳаст. Пур аз мутахассисоне ҳастанд ки мо имрӯз дар Тоҷикистон нишаста лоиҳаҳоро барои Русия месозем, барои мардуми Русия месозем ва онҳо ба тавассути интернет равон мекунем, лоиҳаҳоро мегиранд, пардохта мекунанд, тамом. Дигар ягон чиз лозим нест, ба он ҷо рафтан лозим нест. ҳатто маблағи интернет ҳам дига пардохта. Бале, нигоҳ кунед, мо лоиҳаҳоро барои мардуми давлати Амирати Муттаҳидаи Араб лоиҳаро месозем, ба онҳо равон мекунем, онҳо ҳамонҷо пардохт мекунанд. Ва ҳамчунин лоиҳае буданд ки барои ҳамсояи кишвари Ӯзбекистон, яъне мақсад аз он ки шумо дар Тоҷикистон нишаста дар он давлатҳо кор карданам, барои он давлатҳо хизмат расондан ҳам метавонед ва пардохти онҳоро дар ин ҷо гирифта метавонед. Барои ҳамин дар самти технологӣ ҳамин аст ки будани шумо дар он давлатҳо шарт нест. Шумо метавонед ба тавассути онлайнӣ дар он ҷо бошед, корҳои онҳоро кунед ва пардохти ҳам онлайн ҳам гиред. дар синни ҷавонӣ роҳбари ассотсиатсияи стартаперҳои Тоҷикистон будан чӣ гуна аст ки роҳбариш худат? Нигоҳ кунед, як замоне манам як стартапер будам. Стартапер маънояш ки як нафаре ки наво ягон чиз оғоз мекунад ва намедонад ки ояндааш чи аст. Мақсади асосии ассотсиатсияи стартаперҳое ки шуданд, ина тақрибан соли 2021-22 буд, як саҳифае ки шудем, баъд ташкилоте ки шудем. Яъне дастгирӣ ва пешниҳоди имконатҳо барои стартаперон. Нигоҳ кунед ки дар Тоҷикистон бисёр аз корхонаи давлатӣ, муассисаи давлатӣ ташаккул ва рушди соҳибкорӣ аст, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳастанд ки барои стартаперон курсҳои омӯзишӣ, курсҳои кӯтоҳмуддат, мастер-классҳо мегузаронанд ки бисёре аз ҷавонҳо намедонанд ки ҳамхел чорабиниҳо мегузарад. ҳадақал шумо агар дар давоми як ҳафта чорабинишон гузаред, як лоиҳаи хуб дошта бошед аз тарафи онҳо, аз тарафи нафароне ки ҳамон ташкилотҳои сохтагианд дастгирӣ меёбанд. Яъне ин бисёр хуб аст. Агар ки ҳар нафаре ки як идеяи хуб дорад, бинед ки ширкатҳои бузурги дунё аз як чӣ гӯем гараж пайдо шуданд. Масалан ширкати Apple пайдо шуд, бисёре аз онҳо имрӯзҳо ҳамоно стартап буданд. Ва имрӯз агар дар Тоҷикистон ассотсиатсия хуб фаъолият кунад ва имконият барои нафароне ки мехоҳанд ягон идеяи хуб доранд, мехоҳанд идеяшон амалӣ кунанд, агар ассотсиатсияи мо кӯмак кунад ки ҳамон чорабинӣ ҳадақал равад, як вохӯриҳо гузаронанд, таҷрибаи мубодилаи таҷриба байни оле таҷрибаро доштем? Бале, таҷриба доштем, чунки мо як замоне 5-6 сол пеш идеяҳо доштем, лекин нафароне набуданд ки мо дастгирӣ кунанд, як чорабинӣ равем, як таҷрибаи дигар касе гирем, ҳам хел камтар буд. Ва имрӯз ки шароит ҳаст, имрӯз ки мо ширкати худамона дорем ва дар гирду атрофи мо нафароне ҳастанд ки бонкое ки шуданд, нафароне ҳастанд ки самти технологӣ, самти тиҷорат ба бисёр муваффақ ҳастанд. Таҷрибаи онҳоро гирифта ба стартаперони нав ёд метиҳем ки аз таҷрибаи онҳо гиред, чунки бобои рӯдаки ҳамон 1000 сол пеш гуфтанд ки биравзи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, яъне таҷрибаи он нафароне ки дар самти тиҷорат, дар самти технологӣ, дар самти стартапҳо доштанд ва ҳадақал таҷрибаи худам ба як нафар дигар расонам ки онҳо рушд кунанд. ҳамин ассотсиатсия чӣ кӯмак мекунад? мо танҳо барои маблағ, ҷой, чорабинӣ гузарондан, чорабинӣ гузарондан, вохӯриҳо ташкил кардан, менторҳое овардан, дар ягон ҷои дигар чорабинӣ бошад, дар гурӯҳ мегузорем ки ҳамон чорабинӣ метавонед равед иштирок кунед, донишҳои худатонро мукаммал кунед ва дар ин самт рушд кунед. Фаҳмом. Зинҳор саволе ки ҳозир мешаванд, хоб ҷавобаш бояд хеле кӯтоҳ бошанд. Барои ҳамин рафтем. Дар самти IT ба мо то ҳол ҳамон чиз зиёд лозим аст, аммо намерасад. Чӣ?
زیاد لازم است. در سمت ایتی دانشگاه شاید باشه. چی میشود اگر همه آدم ها برنامه‌ساز و یا خود آیتیشنیک شوند؟ سوال بسیار خوب. سمت کاری فیزیولوژی در تاکسیون کمتر میشد. اگر در تاکسیون گیم مثلا دهقان پیدا نمیشد، یک نفری که الکتریک پیدا نمیشد، مهندس پیدا نمیشد و این بسیار بد است. حداقل شماره زیاد حداقل ما آرزو میکنیم که در تاکسیون 1% نفرانی که در تاکسیون کار میکنن متخصص آیتی شوند. حداقل 1% هم نیست. چند قدر؟ بسیار کم است. ذهن صنعی جای کیها رو گرفت یا میگیرد در آینده؟ ذهن صنعی برای جای نفرانی که بسیار با متن سر و کار دارد گرفت در امریکا. من خیلی شنیدم که تقریبا 50-60 هزار نفرانی که سناریو می نویسند در فیلم ها، در ژورنال ها، اون نفران امروز به کار ماندن از سبب آنکه همون متن‌های با زبان انگلیسی خود ذهن صنعی بسیار خوب نوشته میتونه. چه گفتم که معلومات با زبان انگلیسی در اینترنت بسیار است. اگر روی استاتستیک گیریم زیاد از 90% زبان انگلیسی است. تقریبا 5 تا 7-8% زبان روسی است. 90%. یعنی ذهن صنعی چطور گیری برای که معلومات دسترس‌تر بود. امروز ذهن صنعی امروز جای یک روزنامه‌نگار تاجیک چی نمیگیره برای که معلومات نیست در اینترنت روزنامه تاجیکی. خیریت خوب است و در آینده نزدیک هم جای ژورنالیست‌های تاجیک نمیگیرد، لیکن در آینده کسایی که با متن سر و کار دارن گرفت، لیکن نیا کنید که ورسه نوی چت جی پی تی و نیرسیت‌های برآمد که جای نفرانی که گرافیک میسازن 3D جای اینا هم گرفته میتونن تدوین آواز میکنن، رکلام و بند بله جای اینا گرفته میتونن. در یگان 3 سال 5 سال آینده تنها با این نفرانی که متخصصین همین سو هستن کمک میکنن. در اول کمک میکنن لیکن دیرتر میتونه جای اونها گیره. من در سمت ژورنالیستم، میتونم برنامه‌ساز شوم؟ بله، همه میتونن برنامه‌ساز باشد. بعد اول یک آموزش کردن کار که در کدام سمت شما تجربه دارید. حتی نیا کنید که در سمت برنامه‌سازی یک سمت هست نو کد разработчик، یعنی کد نمی‌نویسید. یگان کنستراکتور خط کار میکنید و جابجا میکنید. همین فهم تمام یگان دانستن زبان مهم نیست. یا که مدیر لایحه پروژکت منیجر میگن به زبان انگلیسی، مدیر لایحه میتونه که لایحه خیلی برنامه‌ساز همکاری کند که اینجا چی شد، اینجا چی شد، اینجاش این خیال کنه، چون که بسیاری از برنامه‌سازان با جامعه نزدیکتر نیستن، نمیدونن که چی لازم است. برام از چه چیزی خود ناراضی؟ از چی چیزی خود ناراضیم؟ اینا گفتن نمیتونم، چون که از یکم در خاطرم نیست، دیوم من این چیزا برای خودم یک پرایوریت موندگی نیستم. من نمیدونم، چون که سمت فعالیتی که دارم، دانش‌هایی که دارم بسیار دسترس و لازمی است امروز برای ما. 3 مشکل برنامه‌ساز درون در تاجیکستان. برنامه‌سازان آدمای اجتماعی نیستن، آنها با شما هم صحبت نمیتونن کردن، یعنی رفیقای زیاد ندارن. ممکن یک وقت ما با برنامه‌سازان یکانجا بازی میریم، فوتبال میریم، حدود زیادی شناسای آنها تنها 2-3 نفرن. آنها با بسیار انسان‌ها رفت آمد کردن نمیتونن. 3 مشکلی گفته. دومش پولی بسیار دارن. خب مشکل است. باید نمیدونن دیگه صرف کنن. سیوم زبان‌های نو. دستگیر کنن. زبان‌های نوی برنامه‌سازی، چون که هر دفعه نو میشه باید خواندن در کار، تست کردن در کار که در کجا چه کار میکنه، چون که چیکار که میدونه تکنولوژی پیش میره و هر دفعه ورسه نوش میره. فهمم. با کدام کارها همه نیروی خودت بیشتر صرف میکنی؟ کارها گویم 80-90% وقت من در کار میگذره. ساختن لایحه کاری اساسیه در نوجو، شرکت نوجو، جدول نوجو داره، در اونجا بسیار میشه. سلام علیکم. چیکارش میکنه؟ سلام علیکم. در شرکت نوجو در اونجا ما وبسایت میسازیم، برنامه‌های موبیلی میسازیم، وب سرویس‌ها برای شرکت‌های داخلی، شرکت‌های خارجی میسازیم و وقتی بسیاری من در اونجا میگذارم. همچنین در سمت اجتماعی در مدیریت ویکی‌پدیا میگذارم، مقاله‌ها نوشتن و نظارت کردن. در سمت اجتماعی در سمت استارتاپ ها کم و بیش فعال هستیم، یعنی بسیار با کار و پیکار واسطگی داره. یک سوال دیگه، از کجا فهمیدی که من در امروز کار میکنم؟ اصلا من اولی نگفتم این چیزا. سوال بسیار خوب.
ما سمت تکنولوژی و کار میکنیم، یعنی دسترسی به معلومات بسیارتر داریم و هر لحظه که درباره یگان انسان اگر معلومات لازم شود ما تا جای لازمی اگر دسترسی لازم شود میتونیم دسترس کنیم. همه خیلی معلومات هست. من میتونم کمک کنم. کمک پرسم از شما برای این بعدش. این ماهیت خودی برنامه‌سازان هستن، یعنی در اینترنت چیزی که در اینترنت هست ما دسترسی داریم و هر چی زودتر یافت میتونیم این معلومات. اما در اینترنت از کجا فهمیدید؟ یک مخزن اینترنتی و گفتیم که شما هم خیلی، چون که ما با شما روبروش دیگه نبودم تا اینجا. حرفی آخر برای آینده ملت و ابونچی‌ها. سمت تکنولوژی آموزید، چون که آینده از این چیز وابستگی دارد و نه تنها سمت تکنولوژی در آینده میشه، چون که همه سمتایی که در دنیا کار میکنند با تکنولوژی پیوست میشن. چی سمت بانکی باشد، چی سمت کارخانه‌های شخصی باشد، همه سمت‌ها با تکنولوژی پیوستگی میکنند و چقدر که شما بر وقت آموزید، چقدر که وقتش با آموزش زبان انگلیسی بسیار مهم بود و این روزا مهم است، سمت تکنولوژی هم سخت مهم میشد در آینده و با این چیز رو آوردن در کار. این چیزا این کار کردن در کار نیست که چقدر که مقابل شما این کار میکنید شما میرسد، این سمت تکنولوژی هم خیلی میشه در آینده. برای شما بربری روزینک و برای خانه تشکر که راضی شدید. سلام باشید. خانم شما هم تشکر برای کار. 3 2 1